дар видеои имрӯза хона, замин ва ҳавлиҳои арзон. Дар видео лайк монед, мо сар мекунем. кадоме ки дар канали мо бори аввал аст, ҳатман дар канал обуна шавед ва колоколчика бичӯхед, то ки аз наворҳои нави мо бехабар намонед. рақамҳои ман дар рӯи экрани шумо ва дар поёни видео. агар шумо хонаи фурӯшӣ ё замини фурӯшӣ дошта бошед, дар ватсаби ман ё вайбери ман нависед. мо бепул реклама мекунем. бепул. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара. 8 сотиқ замин, 4 дар хона, 1 подвал дора. 1 веременка, фундаментиш рехтагӣ дар бари хона. об, свет, мактаб дар наздикиш аст. нархиш $9000. харидори аниқ боша, бо савдо карда мешавад. ина бинӣ, бо савдо ҳам мешидай. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. ватсап ҳастай. замини фурӯшӣ дар ноҳияи Варзоб. ҷамоати Садриддин Айнӣ, кӯчаи Алхитой. 4 сотиқ замин, документош 100%. об, свет, масҷид, мактаб, лагер дар наздикиш аст. нархиш 45000 сомонӣ. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. имо ҳастай. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Хӯросон, кӯчаи Қурғонӣ ҷойгир аст. 2 дар хона, 1 калидор дорад. документош 100%. свет дорад. нархиш 30000 сомонӣ. боз савдо карда мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. ватсап, имо ҳастай. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Туз, ноҳияи Носири Хусрав. 10 сотиқ замин, фундаменти хонаҳо рехтагӣ тайёранд. дурнои хонаҳоро ҳамаша санг пур кардагианд мега. обуш качалкай. ина бинӣ качалкай. документош 100%. сертификат дора мега. нархиш 50000 сомонӣ. боз савдо карда мешавад мега. ина бинӣ, бо савдо ҳам мешидай. харидори аниқ боша, бо савдо карда мешавад мега. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. имо ватсап ҳастай. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Файзобод. 4 дар хона, дару трезоша мега задагиянд. хона ремонт рафтестай мега. 5 сотиқ замин, об, свет доимӣ. хона мега дар назди роҳи калонай. то района 1,5 километрай. документош ҳастай. қарор, сертификат, лоҳия кардагиянд мега. нархиш 200,000 сомонӣ. боз арзон мешавад мега. дар назди хона бо арзон карда мешидай. маслиҳат мекардай бо. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. ватсап ҳастай. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Файзобод, деҳаи Кангелӣ. 15 сотиқ замин, 2 дар хона дорад. ремонтои хона замонавӣ. баняш дар дурунаш. об, светаш ҳаст. ошхона, ҳоҷатхона ҳамаш ҳастай.
гирдаш маҳкамай ба сементблок. дари нав часпондагӣ мега. нархиш 150,000 сомонӣ ё алиш карда мешавад мега. ба квартира дар шаҳри ваҳдат боша мега. касе хоҳишманд бошад, рақамҳошон дар рӯи экрани шумо ватсап, имо ҳастанд. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Хуросон, деҳаи Қизилқалъа, қариби вайни часп мега. 10 сотиқ замин, 3 дар хона, сохтмони хона миёна дар ҳавлӣ ҳавз ҳастай мега. ҳавз даруни хонаҳо ремонт кардагианд мега. зиндагӣ карда мешавад. документош 100%. нархиш 110,000 сомонӣ. боз арзон мешавад мега. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо ватсап ҳастанд. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Файзобод, пеши ҷамоати ҷавонон. 5 сотиқ замин, 5 дар хона, нав сохтагианд мега. даруну берун штукатур кардагианд. тирезаҳои пластикӣ задагианд мега. 2 веремянкаи дига дора. об дар даруни хона ҳастай мега. свет постоянӣ ҳастай. нархиш 160,000 сомонӣ. боз арзон карда мешавад мега. срочно фурӯхта мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо ватсап, имо ҳастанд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, ҷамоати Орион, қишлоқи Чанори Сухта. дар 4.5 сотиқ замин, 2 ошёнага иборат аз 6 дар хона, 2 калидор. хона коробка аст, бе ремонт. об, свет дар наздикиш аст. дарёи Кофарниҳон наздикай мега. мактаб, масҷид, магазин ҳастай. нархиш 80,000 сомонӣ. боз савдо карда мешавад. фавран фурӯхта мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо ватсап, имо ҳастанд. замини фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, деҳаи хушманзарӣ. 6 сотиқ замин. документош 100%. замини ҳавори хуб аст мега. мактаб, масҷид, мағоза дар наздикишай мега. срочно фурӯхта мешавад. нархиш 28,000 сомонӣ. боз савдо карда мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо имо ҳастанд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, ҷамоати Зарбдор, деҳаи Андароб. аз 3 ҳуҷра иборат аст. баняш, кухни дар дарунаш. обаш ҳастай мега. ҳуҷҷатош 100%. нархиш 80,000 сомонӣ. боз савдо карда мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо ватсап, имо ҳастанд.
бародаро, видеои мо ба охир расид. Агар шумо лайк мондагӣ набошед, ҳатман дар видео лайк монед ва фикротонро дар комментария нависед. Агар ҷои хонаи, агар ҷои мошин, агар ҷои заминҳои фурӯшием ва фикротонро шумо дар комментария нависед, мо кофта ёфта барои шумо пешкаш мекунем. аз шумо эҳтиромона хоҳиш видеоро падилиста кунед дар WhatsApp, Viber, имо. хай дӯстони азиз, то видеоҳои оянда, худованд мададкори ҳамаи шумо бошад. хай дӯстон.